Игор Лякин-Фролов, сафири Русия дар Тоҷикистон, гуфтааст, ки ширкатҳои мобилии русии Билайн ва Мегафон бо мақомоти Тоҷикистон барои сабук кардани сарбории андоз дар нисбаташон музокира доранд. Лякин-Фролов дар як мусоҳибааш бо ҷонсии хабарии Россия сегодня рӯзи 25 декабр гуфтааст, ширкатҳои Русия ҷумла Билайн ва Мегафон дар шароити ғайриоддӣ дар Тоҷикистон фаъолият доранд. Сафир гуфтааст, дар комиссияи ҳамкориҳои иқтисодии ду кишвар ки дар моҳи январи соли равон доир шуд, масъалаи фароҳам кардани шароити мусоиде барои пешбурди бизнеси ширкатҳои русӣ баррасӣ шуд. Дар идома Фролов гуфтааст, мушкилот аслан аз зуд ива шудани таҷрибаи андозситонӣ дар Тоҷикистон аст ва айни замон миёни ин ширкатҳо ва мақомоти зиддахли Тоҷикистон барои сабук кардани сарбории андоз музокирот идома дорад. Игор Лякин-Фролов, сафири Русия дар Тоҷикистон, дар ҳоли аз шурӯи музокираи ширкатҳои Билайну Мегафон бо мақомоти андози Тоҷикистон хабар дод, ки дар оғози соли гузашта аз гаронии андоз дар Тоҷикистон нигаронӣ карда гуфта буд, ки сарбории молиёт фоидаву зиёни ширкатҳои русиро баробар кардааст. Ба қавли сафири Русия дар Тоҷикистон, тағйироти ахир дар қонунгузории андоз мизони пардохти молиётро боло бурдааст ва ҳамакнун ба гуфтаи ӯ ширкатҳои русӣ фоидаи ночизе аз тиҷораташон мегиранд.